бо мақсади ташвиқу тарғиби арзишҳои миллӣ, анъанаҳои неки ниёгон, муаррифии фарҳангу ҳунари волои халқи тоҷик дар ноҳияи Данғара даври ноҳиявии фестивал озмуни ҷумҳуриявии Садранги Чакан баргузор гардид. Тарроҳон ва бонувону ҷавондухтарони хушзавқ аз ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот ва муассисаҳои таълимии ноҳия маҳсули дастранҷи хешро ба намоиш гузошта, ҳунари волои зани тоҷикро муаррифӣ намуданд. Дар намоишгоҳ якча намунаи ин санъати бостонии тоҷикон аз қабили либосу лавозимоти рӯзгор, курта, сӯзанӣ, болишт, тоқӣ ки бо нақшҳои гуногун оро дода шуда буданд, пешкаши ҳакамон гардид. қариб ки либосҳои чакан, либосҳои миллӣ аз байн рафта буд. ҳозир мо дар тани ҳамаи занон ва духтарон чаканҳои ҳархеларо ба бар дидем. мо ҳунармандон хеле хурсанд шудем ки сатҳи зиндагӣ мо аз ҳамин ҳисоби дузандагӣ, аз ҳисоби ҳамин ҳунарҳои мардумӣ беҳтар шуд. намояндагон аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ зимни баромад зикр намуданд ки баргузории фестивали мазкур яке аз тадбирҳои гиромидошти арзишҳои асили фарҳангӣ буда, он ба тарғибу ташвиқи либосҳои миллӣ, баланд бардоштани мақому манзалати нақшу нигор, сӯзанидӯзиву гулдӯзии матоъҳои миллӣ, намоиш додани ҳунари тарроҳони ватанӣ равона гардидааст. дар ин рӯз занону бонувон, тарроҳону ҳунармандон дар доираи низомномаи фестивал ки аз рӯи 6 бахш баргузор гардид, ширкат намуда бо нишон додани ҳунари тарроҳӣ, чакандӯзӣ ва молу маҳсулоте ки дар он аз нақши чакан истифода шудааст, ҳунарнамоӣ карданд. дар чорабинӣ тарроҳон асосан либосҳои кӯдакона, маросимӣ, қадима, замонавӣ ва расмиро пешкаши ҳозирин ва аъзои ҳакамон гардониданд. мавриди зикр аст ки баргузории озмуни Садранги Чакан яке аз тадбирҳои асили гиромидошти арзишҳои фарҳангӣ буда, ҳадафи он баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихори ватандорӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳангу адабиёт, расму оинҳои милливу мардумӣ ва ба ин васила муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик мебошад. дар хона шогирдони бисёр дорам. шогирдонро ҳунари маҳсулидастони худро духтани либосҳои чакан, либосҳои миллии тоҷикӣ, либосҳои миллии арӯсона, қуроқдӯзӣ, попурдӯзӣ, инчунин рахдӯзиро ёд медиҳем. ҳамчунин дар ин рӯз даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии катбонуи беҳтарин бо омодагии ҳамаҷониба ва иштироки беҳтарин катбонҳо, донандагону пазандагони хӯрокҳои қадима сурат гирифт ки дар он аз ҳама ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот ва ташкилоту муассисаҳо ширкат намуда, ҳунари худро намоиш доданд. озмуни мазкур ки бо мақсади ҷалб намудани занону духтарони ҳунарманд, катбонҳои соҳибзавқ ба эҳё ва рушди анъанаҳои миллӣ, баланд бардоштани маърифати хонадорӣ, омода намудани духтарон ба ҳаёти мустақилона, эҳё ва ҳифзу нигоҳдошти беҳтарин суннатҳои миллии ниёгонамон дар самти омода намудани хӯрокҳои миллӣ, таомҳои маҳаллӣ, баланд бардоштани завқи катбонугӣ ва ҳунари дастархонороӣ роҳандозӣ гардида буд. ҳайати ҳакамон тамошо ва натиҷагирӣ карданд. дар охири чорабинӣ беҳтаринҳо аз ҷониби ҳайати ҳакамон муайян гардида бо ифтихорномаву тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия қадршиносӣ гардиданд ва ба даври минбаъдаи фестивали Садранги Чакан ва озмуни ҷумҳуриявии катбонуи беҳтарин роҳхат гирифтанд. Салоҳиддин Неъматов, Маҳмуҷони Зиёиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара.